Салом алейкум, дӯстон, рӯзи ҳамагитон бахайр боша. Аксияи навбатии мо телефонҳое, ки легендарный, телефонҳои ва арзонай. Телефонҳои M Horse 20 Pro, дизайнш ба iPhone монанда. Ина дизайнш ман ба шумо нишон метавам, чӣ хели дизайн дора, мақсад, чӣ хели кор мекунад, дар комплектация ва чӣ дора. Телефони M Horse 20 Pro 4 ва 128 га память дора. Ина дизайнш как iPhone ай. 13 мегапиксел камера, 5000 мАh батарея, ки экранаш 90 Гц кор мекунад, отпечатка палец дар барша, ҷои зарядкаш Type C, дар комплектация все ҳамаш ҳаст: стилус, чехол, блок, кабел, просто мегирӣ, истифода мебарӣ. Нархи 4 ва 128 гаш боша, дар магазини Realphone аксия рафтаста, 8500 рублай. Ва не только цвети сиёҳш ҳастай, бо цвети gold ҳастай ва titanium ҳастай. Ва иҷода M Horse A14 дизайни ирам ба шумо нишон метавонам. Как Samsung A14, Samsung A15 ро дидагӣ бошед, дизайнш ба ҳамон монандай. Телефони M Horse A14, инми цвети titanium. Сета камера, якта вспышка, основной камераш 50 мегапиксел, 5000 мАh батарея, ки экранаш 90 Гц кор мекунад. Отпечатка палец дар барша, ҷои зарядкаш Type C, динамик только поён дай. Дар комплектация и все ҳама чи ҳаста, просто мегирӣ, истифода мебарӣ. Дурӯғ мегӯӣ? Нархи ай шӯхӣ мекунам. Нархи боша 8500 рубля, 4 ба 128 га иам. Ва телефони легендарный вара тариф накунам, худтон ба фикрам мешиносем. Телефони Itel A70. Телефони Itel A70 дар комплектация чӣ дорад телефон? Ина ба ҳозир ман ба шумо нишон метавам. Телефони Itel A70. И 12 ба 256 га память дора, и легендарный телефонай. И цвети сиёҳш будай. Ина ҳозир дизайнша ба шумо ман нишон метавам. Дута камера, якта вспышка, как iPhone монанда иам. Основной камера 16 мегапиксел камера, 5000 мАh батарея, ки экранаш 90 Гц кор мекунад, отпечатка палец дар барша, ҷои зарядкаш Type C, дар комплектация ичи и телефон. Хоб, якта чехоли интари MagSafe дор аста, про мезани ку, просто ранги iPhone оида. Ина чехоли сиёҳ, телефон худаш сиёҳ. Нархи бошад 12 ба 256 дига 8990 рублай. Так что заказ кардан гиред, рақамҳо дар рӯи экран. Любой ҷои шаҳри Москва доставка дорем, Тоҷикистонам доставка мекунем. А як рӯз то 3-4 рӯзда Тоҷикистонам мерасад, мегирам, получать мекунем. Территорияи Москва боша, то метротона доставка мекунем. Пули доставка то метрора 300 рубля, через почтаам роҳӣ мекунем 300 рубля, фора такси қати роҳӣ мекунем, то дарни хонатон мебарам, метия. Тоҷикистонам 700 рубля, то Душанберо роҳӣ мекунем, аюҷа курьерро мегирад, через такси роҳӣ мекунем. Мисол бигӯем, ки шумо Қирғанӣ мегирен, телефонро заказ мекунем, Душанбе роҳӣ мекунему, курьерро мегиранд, таксиҳо Қирғанда метиянд, 5 сум меша, 10 сум меша, усунша хитон меспорем. То Душанбера пули доставка 700 рубля. Так что заказ кардан, рақамҳо дар рӯи экран.